вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ба таваҷҷуҳи тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабӣ, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, омӯзгорон ва падару модарон мерасонад, ки бо назардошти сард омадани ҳаво ва бо мақсади ҳифзи саломатии тарбиятгирандагону хонандагон дар асоси фармони вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон аз 10 январи 2023 рақами 35 дар бораи таътили зимистонаи хонандагон дар муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумӣ ҷумҳурии тоҷикистон новобаста аз шакли ташкилию ҳуқуқии таътили зимистонаи хонандагон то 16 январи соли 2023 тамдид карда шуд. машғулиятҳо дар муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумӣ аз 16 январ оғоз гардида, соатҳои дарсӣ дар давоми таътил иҷро нашуда, тибқи ҷадвали алоҳидаи тасдиқгардидаи дарси иловагӣ дар нимсолаи дуюми соли таҳсили 2022-2023 аз ҳисоби таътили баҳорӣ ва тобистона ҷуброн карда мешавад. ҳамзамон дар асоси фармони мазкур сардорони сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, раёсатҳои маорифи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, сардорони раёсату мудирони шӯъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, директорони муассисаҳои таълимӣ мақоми ҷумҳуриявӣ дошта ва хусусӣ ӯҳдадор гардонидаанд, ки ҷиҳати ба таъмин баромадани хонандагонро тадбирҳои зарурӣ андешанд.